مثال 47 як мисол доштааст дар бораи тригонометрӣ бо радианҳо бо дараҷаҳои 4. Дар аввал мисол мумкин мушкил тофта истодааст, лекин барои ино кор кардан як формула ва як айниятро бояд ба хотир биёред. Якум айният ин синус квадрат альфа ҷамъи косинус квадрат альфа ҳамвақт баробари 1 аст. Ино бояд донем. Ва чи аст бо косинуси 2 альфа ин баробар аст ба косинус квадрати альфа минус синус квадрати альфа. Ино формулаи тригонометрӣ ва айнияти тригонометрӣ. Боз як чӣ бояд донем? Фарқи квадратҳо аз ҷиҳати алгебра ва ям хай дохил кунем. Дараҷаи 4 бошад, шумо хай навишта метавонед а дараҷаи 4 минус б дараҷаи 4. Инро шумо фарқи ду квадратҳо гирифта метавонед. А квадрат ҷамъи б квадрат хай навишта метавонед. Ҳама инҳоро истифода бурда ин мисолро кор мекунем. Аввал айнияти алгебраро истифода мебарем, яъне инро чӣ хай истифода мебарем? Яъне ман инро чӣ хай навишта метавонам? Тригонометрия синус квадрат пи тақсими 12 минуси косинус квадрат пи тақсими 12 дар қавс дигар ҷамъашон. Синус квадрат пи тақсими 12 ҷамъи косинуси квадрат пи тақсими 12. камтар ранг ҳавз шуд, дигар рангро интихоб кунам. ва аз инҷо чӣ маълум мешавад? Ин аз айнияти якум баробари 1 аст ва ин чӣ? Ин формулаи дуюм аст. Ин формула аст. Лекин минуса дорад. ё ман бояд косинус квадрат, лекин синус квадрат, яъне минус мешавад. Бисёр чиҳаи вайн аст. чӣ хай менависем? Ин қавс якум мешавад минуси косинус 2 зарби пи тақсими 12 зарби 1. Инҷа 1 аст, шарт нест навиштан. Ва ин чӣ мешавад? Минуси косинус пи тақсими 6. бояд ҳаминро кор кунам. Ин чӣ аст? Мумкин ба радиан мушкилтар аст. Ба дараҷа гардонем. Пи 180 градус, яъне аз шумо минус косинус 30 градусро мепурсад. Яъне косинус 30 градус ба чӣ баробар аст? Барои вайро кор кардан шумо бояд секунҷаи махсус чӣ буд? Си градус ва 60 градус рӯбарои 31 аст ҳамон вақт 60 решаи 3 ва 92. Ва қоидаи косинусро ба инҷа истифода мебарем аз ин секунҷа. Косинус 30 қоидаш чӣ буд? Решаи 3 ҳамсояи си решаи 3 рӯбарони ҳамсояи решаи 3 минус ки аст? Минус решаи 3 тақсими гипотенуза. Ин қоидаи косинус аст. Ва ҷавоб минус решаи 3 тақсими 2 мешавад. ва ҷавоби мо Д.